ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, тавре ман ба шумо гуфтам, мо ҳанӯз дар ҳамон маҷмӯи варзиши обӣ дар қасри теннис ҳастем ва рӯзи аввали бозиҳои гран-при душанбе ҷудо ба поён мерасанд. имрӯз рӯзи хуш ҳам ҳаст. се нафар паҳлавони мо барои медалҳо мубориза мебаранд. аслан дар вазни 60 килограмм ҳоло инҷо Мерзод Суфиев ба майдон хоҳад омад. боз Қувватов ҳам Муҳаммадсолеҳ дар ин баробар тавонист ки барои гирифтани медалҳои биринҷӣ ба майдон ояд. мо инҷо нишастаем. албатта умедамон аз Обид Ҷебов аст ки соҳиби медали нуқра алакайҳо ҳаст, аммо медали тилло шавад. аммо чӣ гуна ин вохӯриҳо анҷом меёбанд? инҷо ман дар байни мухлисон нишастам. шумо ҳоло мебинед ки саросар мухлисоне инҷо нишастанд ки қисми зиёдашон паҳлавонон гӯштигиро ҳастанд. ба ман баъзе суханҳоеро ҳам гуфтанд ки ман нашунида будам. хуб ба ҳар дам ин суханҳои хеле хуб ҳастанд дар бораи ривоҷи масалан гӯштии ҷудо ва ҳамчунин оне ки дар ин ҷо гран-при баргузор мегардад. аз оне ки инҷо дӯстони гиромӣ мо метавонем мусобиқаҳои ҷаҳониро бо ҳам бубинем. албатта пеш аз ҳама ман ба шумо дар бораи рақобати финалӣ бо ширкати Ҷебов сухан хоҳам гуфт ва баъдан мегузарем ба дигар паҳлавоне ки барои ҷои сеюм мубориза мебаранд. Ҷебов паҳлавоне ки мову шумо гунарашро боз борҳо хоҳем дид. ҳоло ба финали мусобиқа баромад ва бо Мурод Топанов, ӯ ҳам аз кишвари Россия аст ва зери парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо инҷо ҳузур дорад ва ҳардуи инҳо ки якдигарро хеле хуб мешиносанд ва аз як толор ҳам ҳастанд. инҷо Эргаш Мамадбеков онҳоро ба ин мусобиқа омода кардааст. умуман аз ҳамон толоре ки маҳз ҳамон Мамадбековҳо инҷо машқ мекунанд, ин паҳлавоне ки аз Русия омададу хеле хуш ҳам ҳунарнамоӣ мекарданд, аз он ҷо омаданд. ва ҳоло тавре гуфтам Обид Ҷебов бо Мурод Чопанов қувват санҷида истодааст. ин лаҳзаҳо Обид Ҷебов дар назди мухлисони Тоҷикистон мехоҳад худро албатта муҷалло нишон диҳад. хуб ин ҳамон ҳаракатҳое ки ҳоло ӯ иҷро мекунад, аслан бо ҳамин гуна ҳаракатҳо имрӯзу ҳаракати бо дудаст доштану ва баъдан ба тахтапушт бо пой партофтан ӯ ғалаба кард. ҳоло инҷо бибинед мо хушқадам Хусравовро мебинем. ӯ ҳам бо садоҳои баландаш даъват мекард ки Обид Ҷебов оромона гӯштӣ гирад ва ӯ дастур ҳам медод мухлисон бошанд обид садоҳоро хеле хуб мешунавед. ҳаракате ки ҳоло ман гуфтам Обид пеш аз ҳама дар даври аввали ин рақобатҳо Исмоил Мисиров як паҳлавони дигарро аз кишвари Русия шикаст дод дар 1 дақиқаи 49 сония бо ипон ва баъдан дар даври дуввум ҳоло боз як ҳаракати ҳамон зебое ки инҷо мо гуфтем ҳоло дидем, боз бемуваффақият ҷамъбаст шуд. ба ҳар нав фаъол аст Обид Ҷебове ки аз Русия омад. ҳоло такрорро ҳам инҷо мо ёфтем аз ҳамон намолавҳае ки инҷо буд, онро ҳам манзури шумо кардем. хуб ба ҳар нав намедонам сифат ҳоло инҷо чӣ гуна аст, ба ман он қадар ноаён аст. ҳоло боз як ҳамон ҳаракати ҳарифро аз болояш ба тахтапуш партофтан ба ӯ муяссар мегардад. аммо доваре ки дар ин вохӯрӣ ҳоло ҳакамӣ мекунад, ҳамаи инро аз зери назари худ моҳирона мегузоронад ки хато накунад. хато ҳам нест, чунки ба тахтапушт ҳарифаш Чопанов ҳоло нафтидааст. Обид дар даври дуввум даики Бовбаро аз Фаронса ҳам шикаст дод бо 1-0. баъдан ӯ як вохӯрии душвор дошт бо Ҳаким Агамамедов аз Туркманистон, вале дар дақиқаҳои охири вохӯрӣ Ҳаким ба мушкилот дучор шуд. дар муқобили Обид Ҷебов ҳаракате карда натавонист ва бо шидои сеюм ӯ майдонро тарк кард. ҳоло бинед боз паҳлавони мо хеле чолок аст. инҷо ба бартари комёб ҳам ҳаст, аммо аз ҳама асосии ҳамон
ба тахтапушт ё ба кик задани Чопанов ба ӯ муяссар намешавад. Чопанов ҳам гуфтем дар як толор машқ кардааст. Ҷебов акнун ба пуррагӣ аз ҳама он мушкилоте ки дошт, ки дар ҳади дастаи Россия баромад карда буд, дар канор шуд ва акнун танҳо Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Адриан Чинаро Нието дар вохӯрии нимниҳоӣ бо Обиджебов вохӯрд ва дар ин ҷо паҳлавони мо бо як ва зари рохат ба ин финал гирифт, ки ҳоло мо шумо мебинем. Бисёр ҳам ҷолиб паҳлавоне ки бисёр аз нигоҳи ҷисмонӣ пурқувват аст. ин Обиджебов аст. Аз ӯ мо боз корномаҳои дигарро интизор ҳастем. рохат гирифтан ба бозиҳои олимпиро ҳамчунин, чунки инҷо ҷое ки ҳаст, ҳоло агар пирӯз омад, пас Обиджебов метавонад соҳиби имтиёзҳои зарурӣ ҳам шавад. медали тилло мегирад. хуб ҷоизаашро шумо ҳам хуб медонед. ин мухлисоне ҳастанд ки дар назди ман нишастанд ва аксарашон Обиджебовро хеле хуб мешиносанд. ҳоло мегӯяд Маҳмадбек Мамадбеков ҳам инҷо ҳаст, Сомон Маҳмадбеков ҳаст. онҳо пагоҳ баромад мекунанд дар вазни 73 килограмм ва 81 килограмм. пайваста аз бозиҳо шурӯъ нашуда онҳо лакай дар ҳамин ҷо буданд. аз субҳ то шом ҳамин Обиджебовро ва ҳамчунин дигар паҳлавонони моро дастгирӣ мекарданд. хуб, дар ин баробар ҳаминро ҳам ба шумо гуфтанӣ ҳастем, ки дар вазни 66 килограмм Эмомалӣ Нуралӣ ба мағлубият дучор шуд. Шаҳбоз Саидаброров ҳамчунин фирӯз Мелибойзода низ. акнун ин ягона намояндаи мо дар вазни 66 килограмм, ки аллакай ман ба шумо гуфтам, медали нуқта дар дасташ аст. танҳо медали тиллоро бояд ба даст овард. ба ин мухлисони дар қисмати бегоҳӣ ниҳоят мухлисони зиёде инҷо ҳузур доштанд. мо ҳам албатта ки дар назди мо паҳлавонамон кам ҳунар намоӣ мекунанд. хориҷ аз кишвар бештар грандсламҳою грандприксҳо баргузор мегарданд. ва агар ҳоло чун дастаҳои мунтахаби Россияю Беларус ҳузур надоранд, дар бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ инҷо омаданашон ба он овард, ки дар баргузории мусобиқа ҳам тағйирот ворид шавад. чун русҳо инҷо омадан, украинҳо аз омаданашон даст кашиданд. хулас 40 давлати дунё, беш аз 300 паҳлавон ва ин аст Душанбе Прикс, ки мо аз паҳлавони номиамон медалҳои зиёдро интизор ҳастем. дар баробари ин боз мо вохӯриҳоро барои ҷои сеюм ҳам пешниҳоди шумо мекунем. хуб, бо канали мо бошед. 2 дақиқа паси сар шуд. имтиёзе нест. бале, як иштибоҳ. бале, инҷо нишон медиҳад довари рӯи гилин, ки бояд мурод муҷозот шавад. як лаҳза мебинем. бале, муҷозот мешавад ва ин маънои онро дорад, ки медали тилло насиби паҳлавони мо Обиджебов аст. ҳарчанд вақт барои мо каме фурсати ин наворбардорӣ маҳз ҳамин рафти супоридани медалҳо буд. каме душворӣ пеш омад. хуб, ба ин нигоҳ накарда мо тавонистем, ки ин ҳамаро дастрас кунем ва меҳмонон ҳам инҷо хеле зиёд буданд. федератсияи дудои Тоҷикистон бо роҳбарии нави худ қадамҳои бузургро мегузорад ва метавонад, ки ба комёбиҳои боз ҳам назаррас ноил гардад. исмоили маҳмадзоир
رئیس فدراسیون جودوی تاجیکستان با غالبان مدال ها را تقدیم خواهد کرد. شخصیتی که در رشد جودوی تاجیکستان در اولین گام هایی که گذاشت به صفت یک راهبر بسیار نقش مؤثر بازی کرد و این مسابقات با توفیل دستگیری های این شخصیت یعنی اسماعیل محمدظاهر بود که محبت کرد و عشق و صداقتی و نسبت به نفوذ وطن بود که این مسابقات عالی را در تاجیکستان برگزار کردند. یادآور میشم که در دسته وزن 66 کیلوگرم یاشار نجابوف از آذربایجان مدال برنجی و اکنون نماینده تاجیکستان عابید جیبوف نشان طلای خود را از دستان رئیس فدراسیون جودوی تاجیکستان اسماعیل محمدظاهر دریافت میکند و همچنین به طرف را از صدر برداشت و برنده نشان طلا شد. مراد چپانوف برنده نشان نقره شد. سونگات ژوباتکان برنده مدال برنجی و سرود ملی جمهوری تاجیکستان با افتخار پیروزی عابید جیبوف صدا خواهد داد. برای سرود ملی جمهوری تاجیکستان. Thank you very much. Tashakkur Dushanbe. Family picture with the VIPs and the judoka. و اکنون یک رسمی خاطره‌ای دوستان عزیز، جایی که عابید جیبوف بسیار درخشان ظاهر شد در قطار چهره‌های شاخص دسته وزن 66 کیلو و به همین ترتیب دوستان عزیز سرود ملی جمهوری تاجیکستان در فضای متنطن طنین انداز شد. مقدسات جمهوری تاجیکستان را دیدیم که طنین انداز شد. غالبانی که روی تصویر میبینیم همه خوشحال هستند. مراد چپانوف از فدراسیون روسیه موقع دوم را گرفت. اون که ورزشگر ماهر بود. همگی یکدیگر رو تبریک میکنند. همینجا دوستان گرامی از قصر تنیس با یک تبی بریده من از اینجا میروم. در روز اولی گران پری دوشنبه که اینجا ما توانستیم 2 مدال به دست آوریم، مدال طلا البته از عابید جیبوف و همچنین یک مدال برنجی که اینجا صوفیف کار کرد. برای ما باز یک تکون دیگر میاد که پگاه باز صاحب مدال های دیگر شویم.